салому алейкум обуначиҳои гурӯҳи ангур ва боғ, мухлисои ман чанд навор дар бораи хомток партофтам, дар бораи обтӣ партофтам. Савол бисёр пайдо шуд ва ҳар як одам нависонда шишта нависондани ман бисёр вазбина вақти бисёр нест. Барои ҳаваи ман ҳамин саволҳо ҷамъ карда як маротиба дар шумо нишон диҳам. Хомток савол омад ки хомтокро чанд маротиба мекунанд ангурро. ҷавоб: хомток маротиба надорад. хомток дар давоми сол аз ҳамин ҳози сар мекунад, аз як ваҷа 5 баргашудагиш то вақти пухта расиданша. ҳамин ба пеши ангур гузашта дидед ки вай ғабдал шудааст, ҷангал шудааст, панҷа задааст, бо вая тоза мекунед. бо 10 рӯз пас дидед ки бо панҷа задааст, бо тоза мекунед. тоза накунед, ман шумо гуфтам касалхона мешавад. ман ҳамин ангурро дидед, ман ҳам чӣ хел ғавз. ҳозир ман ҳамин тунук мекунам, дар тани ҳамин аллакай касал пайдо шудааст, касалам нишон метаҳам. касали ҷинҷак не, касали оидиум, ҷелдзадагӣ ки ҳози худашро нишон додааст моҳи июлда баъди ангур аз гурф омад, баъд хокистар шуда меравад. ҳозир ман инам дар шумо дарони ҳамин гирифта нишон метиҳам. ҳозир аввал хомтока нишон метиҳам, бояд такрор мекунам. хомток як бор дубор не, дар давоми ҳамин сабзиш мешавад. вай 10 бор мешавад, 5 бор мешавад, 15 бор мешавад. вай вобастагӣ аз ангуротон. ман ҳозир ҳаминҷо ғабдала дидед, ман ҳамин бояд ки ҳар як ваҷаб ёки ҳамин қадар расстоянии 15 сантиметр як намуне. барои ҳавай мо мегирем аз як лав. мана тоза мекунем. тоза мекунем мерем. мана ангурое ки дар таҳ рафтагиаю бисёр неудобна мегирем. мана бинед, ман гирифтагиҳо хуша дорад, дидена? мана хуша дорад. дили мо насӯхта мегирем, хуша дорашам. инҷа агар нагирем, баъд кори мо расво мешавад. анаку ман дар шумо касалшо нишон диҳам. касал аллакай дар тани барг маълум шуда. ҳозир ман дар шумо касалро нишон медиҳам. наздиктар омада ҳамин нағз нигоҳ кунед, тани ҳамин пайса задагӣ аст. зар пайса задагӣ аст. омасудааст пайса. манам тани ҳамин пайса задагӣ аст. ман ин баргам пайса задагӣ. ҳамин аллакай таваллудшавии ҳамун оидиум, таваллудшавии ҷелзанӣ аст ки мо инро худо хоҳад пешгирӣ мекунем, намемонем далши раваду. ана ҳамин баъд агар ки бо ваяшам ёбем як моҳ пас ҷели капитална задагиша худо хоҳад ман наямонам, дигар боғо мумкин нишон диҳам. ана ҳамин намунааш. ана ина мо ҳамин хел тоза мекунем. ман тоза карда омадам. бо мана инҷа ҳам тоза мекунем. мана мегирем, дутагиша мегирем. дили мо намесӯзад ки ин ангур дора. агар нагирем, агар ин моя азоб метиҳад. ҳамин ҷелдзадагӣ гуфтагимон дар ҳамин ҷангал бисёр худша нағз мекунад дар касал. баъд медава, баъд моя азоб метаҳад. мана мо тунук кардем. мана инашам гирифтем. поён якта гирем. ина поёнам мегирем. мана инҷа тунук кардем мо. ана бинед, агар ки бо як 10 рӯз пас мебием, мана аз биқини барго, аз биқини барго мана 50 сод аст. дидед? иноя то хушая инака ҳамино мо канда мегирем то хушая. баъди хуша намегирем, баъди хуша бо дигар хел мекунем. баъд ман дар шумо нишон метаҳам ки чикор мекунем баъди хуша ҳамон 50 мезадагиро. ана ба ҳамин имрӯза навори мо тамом шуд. ман бо такрор мекунам ки хомток кардан аз аввали мавсим сар мешавад то охирро. дар бораи он ки ин хуша дорад, мана хушош қати ман канда партофтам. мана даси ман дам ки 15 хуша аст да амҷа. 15 хуша 1 килоги 15 кило ангура ман партофтам. агар напартоем ин зур мебиёд. ҳамин одамам бори вазбина бардояд, маҳин мешавад. ҳамин ангурам вазбин бор монед, маҳин мешавад. шумо ангур 20 кило ангури хушсифат гиреду 40 кило ангури пассифат нагиред. ана ҳамин хел имрӯза фаҳмондадиҳии ман ҳамин хел мекунам. дар паноҳи худо бошед. рафиқоя гӯяд подписатсия кунад, барое ки наворҳо аз ин боғи ман бисёр мешавад. як тоб хурда навор куну, ба ҳамин дар паноҳи худо бошед. Karşıya zor şuraya ya. Ne şuraya boşa karşıya ne diyor boşanmıyor.